пеш судшуда Зокир Ҳошимов сокини шаҳри Конибодон бо роҳи фиреб ба боварӣ зани 61 сола истиқоматкунандаи шаҳри Панҷакен даромада бар ивази $60,000 ба ӯ ваъда додааст ки писарашро аз маҳбас озод менамояд. бо додани $31,000 пешпардохт ва интизориҳои бенатиҷа ҷабрдида маҷбур шудааст ки мақомоти ҳифзи ҳуқуқро хабардор намояд. кормандони шӯъбаи минтақавии раёсати мубориза зидди ҷиноятҳои муташаккили вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд дар натиҷаи коркарди ахбороти аз прокуратураи назорати иҷрои қонунҳо дар муассисаҳои ислоҳӣ ва иҷрои ҷазои ҷиноятӣ дар вилояти Суғд ворид гардида ҳолати мардумфиребиеро ошкор намуданд ки ҳаракатҳои ҷиноятӣ аз муассисаи ислоҳӣ сарчашма мегирад. Айниқтар аз шаҳрванд Ҳошимов Зокир Эргашевич соли таваллудаш 1986 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Эргаш Шарипови шаҳри Конибодон ки қаблан 2 маротиба барои содир намудани ҷиноятҳои вазнин маҳкум шудааст, аз бародараш ки дар муассисаи ислоҳӣ қарор дорад маълумотеро дастрас менамояд ки зани 61 сола истиқоматкунандаи шаҳри Панҷакент барои озод намудани фарзанди маҳкумшудааш дар пайи ҷустуҷӯи одамони мусоидаткунанда мебошад ва тайёр аст маблағи калон пардохт намояд. Баъд занг зада гуфт ки писари ман 5 сол срок гирифтагӣ, ҳамин срокаш камтар карда тезтар бировардан дар кор. Суни ман вохӯрдам ки ҳамон гапо такрор карда ва кард. Ман калам ҳамин идея омад ки пули калон мегому. Ман гуфтам $60,000 метӣ, ман срокаша кам кардам ба ёрдам мекунам гуфтам. Ва сраз розӣ шуд. Суни ман гуфтам ҳаққи ман $5,000 гуфтам. Инаш ман розӣ шуд. Ҳамон рӯз худа $31,000 пул додам. Пула гирифтам. Мақсад ҳамин буд ки пула оборот карда. чун ин маълумот дастраси Зокир Ҳошимовӣ дар мардумфиребӣ таҷриба дошта гардид, дар пайи ба даст овардани маблағи пулӣ санаи 17 январ бо зан вохӯрда, ӯро бовар мекунонад ки бар ивази $65,000 амрикоӣ кирдори писари маҳкумшудаашро ки дар асоси талаботи моддаҳои 179 ва 187 кодекси ҷиноятӣ ба муҳлати 15 сол аз озодӣ маҳрум гаштааст, ба моддаи 307 кодекси ҷиноятӣ бандубаст намуда дар муддати 6 моҳ фарзандашро ба озодӣ мебарорад. таъсири суханҳои бофта ва ваъдаи дурӯғин чунон эътимоднок буд ки худи ҳамон рӯз ҷабрдида дар ҳудуди шаҳри Панҷакент $31,000 ба ӯ медиҳад. маблағи муфт ба даст омадаро гумонбаршуда Ҳошимов ба эҳтиёҷоти шахсӣ истифода бурда ваъдаи додаашро фаромӯш мекунад. Гавзумон 6 моҳ буд. 6 моҳ ба ҳаракат карда срокаша кам мекунам. ягон шинос кати дига кати сроки писарата кам мекунам гуфта, ну гапи дурӯғ задагӣ ман ягон коргар мақомот нестам. Ман худам 2 бор суд шудагӣ. кадом моддаҳои кодекси ҷиноят? Якум бор суди 2014 247 қисми 4 кати суд шудагӣ ман. 2016 195 қисми 2 кати суд шудагӣ ман. баъди интизориҳои бенатиҷа ва талаб намудани бақияи пули гуфтугузоршуда, ҷабрида нисбати Зокир Ҳошимов шубҳа намуда аз ваъдахилофии охирон ва ҳолати ҷойдошта мақомотро огоҳ намуд. маҳз ҳамин амал боис гашт ки ӯ чеҳраи аслии Зокир Ҳошимови пешсудшударо шиносад. гумонбаршуда Зокиров дар ҳудуди шаҳри Хуҷанд дар натиҷаи чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ зимнӣ гирифтани $10,000 боздошт гардид. акнун ин чорасоз дар кори худ бечора аст, зеро нисбаташ дар прокуратураи назорати иҷрои қонунҳо дар муассисаҳои ислоҳӣ ва иҷрои ҷазои ҷиноятӣ дар вилояти Суғд тибқи талаботи моддаи 247 қисми 4 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст.